дар серияи А аллакай довталаб барои чемпион шудан пайдо шуд Ювентус. Ин дастаи туринӣ аз ҳама имконияти бисёр дорад барои ин титулро гирифтан, вале роҳбарият аз даста 100% розӣ мешавад танҳо дар ҳолате ки онҳо лигаи чемпионҳорам гиранд. Оё Ювентус метавонад барои ин ҷоиза мубориза барад? Бо состави ҳозираш ин мумкин аст ва президент Аньелли Криштиану Роналдоро бо нархи 100 миллион евро асосан барои ин турнир харид. Албатта трансферҳои нав ба Ювентус лозим аст. Маълум аст ки Алегри мехоҳад баъзе позитсияҳоро сахттар кунад. Барои ҳамин дар ин трансфери зимистона Ювентус бе бозингари нав намемонад. ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон ва бо шумо ҳастанд Муҳаммадёр Гаюров ва Мирзоёр Гаюров. чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем имрӯз гап мезанем дар бораи трансферҳои зимистонаи Ювентус. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур шинем ва он бошад ҳозир сар мекунем. ҷои панҷум Филип Луис. Зашинники 33 солаи бразилӣ шартномаи нав бо Атлетико Мадрид дароз накард аз сабабе ки даста ба Луис шартномаи 1 сола пешниҳод кард. худи бозингар шартномаи 2-3 сола мехоҳад, вале дар Атлетико одат аст ки барои бозингари аз 30 сола боло шартномаи аз 1 сол болоро пешниҳод намекунанд. Ювентус мехоҳад Филипро тобистони оянда гирад бе пул вақте шартномааш бо Атлетико тамом мешавад, вале дар ҳолате агар Бенатия дастаро тарк кунад, Ювентус маҷбур мешавад ба ҷояш Луизро ҳамин зимистон харад. шанси гузаштани бозингар 50%. ҷои чорум Арон Ремзи. Ползашинники 28 сола тамоман намехоҳад бо Арсенал шартномаи нав бандад ва мехоҳад зудтар ба Ювентус гузарад. Воситаҳои оммаи ахбор менависанд ки Ремзи аллакай интихобашро кардааст ва мехоҳад духи чемпиониро ҳис кунад. Бо Криштиану Ювентус ҳатто ба Лигаи чемпионҳо довталабӣ мекунад. Аз рӯи овозаҳо гӯё президенти Ювентус Аньелли ба Ремзи шартномаи 4 сола пешкаш кард бо маоши 6,5 миллион евро. Дар ҳолати гузаштани Ремзи Ювентус сахттар мешавад. Вообще охирон трансферҳои Ювентус мухлисонро ба ҳайрат гузоштааст. Танҳо ба бозингарони номӣ ҳавасмандӣ дорад. Маълум аст ки даста мехоҳад Лига чемпионҳоро гирад. Барои ҳамин шанси гузаштани Ремзи 50%. ҷои сеюм Иско. Ба ин футболбози испанӣ Ювентус 2 сезон пеш ҳавасмандӣ дошт вақте Зидан нав тренери даста шуда буд. дар он вақт Иско дар состави асосӣ кам бозӣ мекард. танҳо баъзе вақтҳо ӯ метавонист пайдарпай голҳои зебо ва муҳим занад ва баъди ин одатан Зидан ӯро дар состави асосӣ мемонд. худи футболбоз дар раздевалка ба ҳамдастагонаш мегӯяд ки мехоҳад дар чемпионати Англия бозӣ кунад. аз кӯдакиаш орзу дошт ва агар Манчестер Сити ба ӯ шартнома пешкаш кунад ҳатман ӯро қабул мекунад. инчунин ӯ зид нест дар Ювентус худашро нишон диҳад. аз рӯи овозаҳо Алегри ба ин трансфер розигӣ дод ва Ювентус тайёр барои Иско 50-60 миллион евро пардохт намояд. шанси гузаштан 25%. ҷои дуюм Хамес Родригес. Ба ин футболбози колумбиявӣ Ювентус хело шуда ки ҳавасмандӣ дорад ва ҳатто бо Бавария рақобат мекард барои харидани бозингар, вале натавонист. дар охир Хамес ҳамчун аренда 2 сола ба Мюнхен гузашт, вале айни ҳол ӯ дар он ҷо хушбахт нест. бо тренер Ковач конфликт дорад, аз ҳамин сабаб дар состави асосӣ кам бозӣ мекунад. вообще Ювентус трансфери Хамесро баъди Иско мондагист. агар бо Иско шартнома баста натавонист, баъд ба трансфери Хамес бармегардад. барои ҳамин шанси гузаштани Хамес ба Ювентус 15%. ҷои якум Пол Погба. варианти баргардондани Погба ба Ювентус дар аввали сезон дида мешид вақте ползашиник бо Мауриньо конфликти калон дошт. агар аз рӯи овозаҳо гирем, президент Аньелли тайёрай ҳамин зимистон барои Погба 100 миллион евро пардохт кунад. хотиррасон мекунем ки бозингари фаронсавӣ аз Ювентус ба Манчестер Юнайтед бо нархи 105 миллион евро гузашта буд. баъди тарки Мауриньо бозиҳои Погба хубтар шуд ва дар даста дигар бо ягон кас конфликт надорад. Манчестер Юнайтед боша бо тренер нав дар 4 бозӣ 4 ғолибият ба даст овард. бале дар ин бозиҳо рақибош сус буданд, вале ғолибият ай. хулоса Погба дар Манчестер Юнайтед хушбахт ай ва аз ҳама чӣ розӣ ай. махсус барои ҳамин ин трансфера барои Ювентус амалӣ кардан хела мушкил ай. шанси гузаштан 15%.
дар ҳолати харидани ягон бозингари нав даста маҷбур мешавад ки ягон бозингарашро фурӯшад. Кӣ метавонад дастаро тарк кунад? Метхи Бенатия. Эҳтимоли баланде ки ин зашиник дар ин трансфери зимистона дастаро тарк мекунад. Дар сезони ҷорӣ Бенатия ҳамагӣ 5 маротиба ба майдон баромадааст. Албатта ин қадар бозии кам барои ин хел бозингари ботаҷриба қаноатманд нест. Имрӯзҳо ба Бенатия пур аз дастаҳои Европа ҳавасмандӣ доранд, мисли Арсенал, Милан ва Шалке. Инчунин дастаро метавонад Дуглас Коста тарк кунад. Ба бозингари бразилӣ хуҷайниҳои Манчестер Юнайтед ҳавасмандӣ доранд. Ин хело бозингари босуръат ва ботаҷриба аст ва метавонад состави сурхпӯшонро сахттар кунад. Имрӯз хабар буд ки Манчестер Юнайтед тайёре барои Коста 60 миллион евро пардохт намояд. Инчунин қайд мекунем ки Ювентус ва Манчестер Юнайтед метавонад доду гирифт кунанд. Дуглас Коста ҷамъи 40 миллион евро бар ивази Пол Погба. Дар сезони ҷорӣ ползашиник зуд ба майдон мебарояд, вале Алегри ба он намегузорад ки 90 дақиқа бозӣ кунад. чӣ хеле ки дидем трансферҳои зимистонаи Ювентус ба состав тағйироти калон медарора. Дар комментари нависен дар бораи трансферҳои зимистонаи кадом дастаҳо боз мехоҳед ки мо видео кунем. Агар видео маъқултон шуда бошад лайк монед ва дар канал подписатсия кунед ки аз видеои оянда ақиб намонед. Бо шумо буданд Ғайруфо. Хайр.